салому дуруди худованд бар шумо дӯстони хубам. баъзеҳо дар зиндагӣ ба доштаҳояшон, ба сарваташон, бо каме рӯзҳои хубе ки худованд насибашон мегардонад, такаббурӣ карда бо он мефахранд. худашонро намешиносанд, дуньёро намешиносанд. фикр ҳам намекунанд ки шояд ин хурсандӣ чанд рӯзе бошад. дар ҳақиқат мо инсонҳо аз он тақдире ки худованд ба мо насиб гардондааст хабаре надорем. гоҳе дар пастию гоҳе дар баландиҳои зиндагӣ қарор дорем. аз доштаҳоямон шукр намекунем. пас қиссаи имрӯзи мо ҳамин мавзӯъро дар бар мегирад. аз шумо хоҳиш то охир маро ҳамроҳӣ кунед ва агар навор ба шумо писанд бошад метавонед дар навор лайк монед. оҳуе ба назди чашмае рафт то об бинӯшад. ҳангоми об нӯшидан акси худашро дар об дид. пойҳояш борик ва кӯтоҳ ба назар мерасид. оҳу хеле ғамгин шуд, аммо шохҳои баланду зебояшро ки дид хурсанду мағрур шуд. ӯ бо шохҳои зебою баландаш фахр мекард. дар ҳамин замон чанд шикорчӣ қасди ҷони ӯ карданд. оҳу гурехт. чун чолок медавид, саёдон ба ӯ нарасиданд. аммо вақте ки ба ҷангал расид, шохҳояш ба дарахте банд монд. саёдон расиданд ва ӯро бо худ бурданд. оҳу ки асир монд, бо худ гуфт: дариғи пойҳоям ки аз онҳо нохушнуд будам, наҷотам доданд. аммо шохҳоям ки бо зебогии онҳо меболидам, гирифторам карданд. чӣ басо гоҳе аз чизҳои ношукрӣ ва гила мекунем ки бар нафъамон аст ва чизҳое ки бо он мағрурем ва худамонро аз дигарон боло мепиндорем ва шояд ин мағрурӣ мояи хомӯшӣ ва суқути мо бошад. бародарону дӯстони хубам, боварӣ дорам шумо мазмуни ин қиссаи маро пай бурдед. аз шумо хоҳиш мекунам наворро ба дӯстонатон фиристед то кӯмаке ба мо карда бошед. ин буд қиссаи пур аз ҳикмати мо ки пешниҳоди шумо кардем. хайр бародарон, худо ёру мададгоратон то наворҳои баъдӣ.